давоми хониши бадеии романи одамони ҷовид. боби 33 дар боргоҳи мири масчоҳ. роҳи борик ва печутобдори пурхавфу хатаре ки аз рӯ ба рӯи қишлоқи оҳучӣ сар шуда, шуморо лаболаби ҷӯй ва ҷӯйчаҳои обашон мусаффо ва арчазорҳо гузаронида, ба ағбае ки баландияш 4000 метр аст, расонда ва баъд сар ба поён аз байни кӯҳҳо рафта ба як қишлоқи кабудзори зебо, макони меваҳои сершираву шарбат ба номи Обурдон мерасонад. ин роҳе ки шумо тай намудаед, роҳи ағбаи Обурдон мегӯянд. Обурдон дар миёнҷои роҳи Фалғар ва Мадрушкент, дар мобайни кӯҳҳои баланд ва сабзу хуррами дашти боло, парраи Озакак, пеши кӯҳ воқеъ шудааст. аз тарафи шимолии қишлоқ дарёи Шухоби Зарафшон аз гузаргоҳи Чуқурӣ равона аст. қишлоқ аз ҷӯе ки аз ҷойҳои одамногузар аз байни дараву доманаҳои кӯҳ гузаронида шудааст, обёрӣ мешавад. аз Обурдон қад-қади дарёи Зарафшон ва аз доманаи кӯҳҳо ҳам ба самти шарқӣ ва ҳам ба самти ғарбӣ роҳи бисёр борик ва каҷу килеб гузашта мерафтанд. роҳи самти шарқӣ ба қишлоқи Мадрушкент ва роҳи самти ғарбӣ ба Фалғар мебурданд. ин роҳе буд ки роҳгузарҳои он то ин ки андаке бошад ҳам дар ғафлат монда ба даруни оби Зарафшон даромада нараванд, ҷон ба рӯи каф гузошта бисёр боэҳтиёт қадам мемонданд. ин роҳ ақаллан дар 4 моҳи зимистон тамоман баста мешуд. он замон робитаи мардуми ин диёр аз мардуми он тарафи кӯҳу дарьё, ҳатто он тарафи теппа бурида мешуд. аҳолии бечораи он хӯроквориҳои дар тобистон ҷамъ кардаашонро дар охирҳои зимистон тамом карда, зору дармонда мешуданд. роҳе набуд ки аз он гузашта аз пайи як бурда нон ва як коса обе ба шаҳру қишлоқе раванд. инак рӯзу шабҳои дароз ба як каф тутмавиз қаноат карда, аз дасти ин роҳи сирот монанд нолаву фарёд мекарданд. эй роҳаки каҷмакаҷ, ҳалокам кардӣ, бемор намудӣ, синачокам кардӣ. борик тӯи мисли сироти арасот ғалтондию, сӯзондию, хокам кардӣ. баъд аз он ки шумо аз дараи ағбаи Обурдон рӯ ба тарафи дарёи Зарафшон поён фаромадед, ба роҳи байни қишлоқи Обурдон ва Мадрушкент мебароед. аввал дасти чапатонро ба тарафи дарьё гардонида, аз пеши як теғаи кӯҳ ки пеши роҳро гирифтааст мегузаред. роҳи борики шағалини лаби ҷӯй шуморо ба дарунтари қишлоқ мебарад. шумо дар тарафи рости худ дар поёни кӯҳи дашти боло ба як бинои ҳуҷраҳои қатор андар қатор доштае ки аз кӯча ба зинаҳо ва саҳни онҳо баромадан мумкин аст, дучор мешавед. ин ҷо боргоҳи мири масчоҳ буд. дар саҳни дарозқад ва камбари руфта тозакардашудаи ин ҳуҷраҳо, дар таҳти ду бех тути калони марворидак ва бедона, як ҷуфт гавазни чамбаршох ва як ҷуфт хирси калони занҷирбанд кардашуда, чашмони андӯҳгини худро аз одамони шофу шамшер овехтае ки бисёр вақт калавида аз як ҳуҷра ба ҳуҷраи дигар мегузаштанд, наканда меистоданд. аз роҳе ки шумо омадаед, ғайр аз одамони дарбор, ғоратгарони мир, амалдорҳои қишлоқҳои атроф, дигар ҳеҷ кас гузашта наметавонист. оре, шабҳои торик аз ин роҳ духтарон, ҷавонзанон
пешупеши одамони милтиқдор мегузаштанд, ки онҳоро барои дилхушии мир аз қишлоқҳои атроф ба зурӣ меоварданд. ҳуҷраи мир аз дигар ҳуҷраҳо бо оростагии худ фарқ мекард. дар пешгоҳи он кате гузошта, онро бо сӯзании нав ва бо курпаҳои шоҳӣ пӯшида буданд. дар пеши тирезаҳои ҳуҷра, ки ҳам ба самти ғарб ва ҳам ба самти шимол кушода мешуданд, гулҳои самбед меистоданд. дар рӯи курпа ба булиштҳои нарм такя намуда, одами тануманд кулутариш шокосачашм, писари эшони андарак, ки худро мири мастчоҳ меномид, нишаста буд. ӯ дар тан ҷомаи зардӯзӣ, шими духобаи зингор, дар по мӯзаи хироми сурхи булғорӣ, ки ба он аз ресмонҳои ҳарранга устукорона гулдӯзӣ карда буданд, дошт. чашмони ҳариси эшонзода Саидаҳмад аз як нуқта аз рӯи ҷавони хушрӯе, ки ба ӯ аз сабӯҳ май рехта медод, канда намешуданд. ин ҷавон маҳрами ӯ буд. аз гарези самти ғарбӣ шӯълаи офтоб ба доманаи ҷомаи зардӯзӣ афтода буд. ҳуҷра ором, Саидаҳмад ҳам хомӯш буду маҳрамаш ҳам. дар ҳамин асно аз беруни ҳуҷра овози баланди шахсе, ки ба даромадан иҷозат мехост, шунида шуд. маҳрам аз ҳуҷра ба долон, баъд аз он ба берун омада, бозгашт даромада ба Саидаҳмад таъзим карда гуфт: ҷаноби мир, сарлашкар Ҳайдарбек барои даромадан иҷозат мепурсад. майро пинҳон куну гӯй дарояд, ҷавоб дод Саидаҳмад аз ҷой наҷунбида. як шахси қадбаланд, ки тапонча ва шоф овехта буд, дар долон мӯзаҳояшро пок карда, аз дари пасти қасри мир дуқат шуда даромад. ассалому алайкум мир, гуфт ӯ ба Саидаҳмад дудаста вохӯрӣ карда истода. шуморо безавт накардамми, тақсирам. не, гуфт дар ҷавоб мир ва пурсид: чӣ хабарҳои нав? холбута дар ҷанг шикаст хӯрда, бо лашкараш ба даргоҳи шумо паноҳ бурда омадааст. агар тақсирам рухсат диҳанд, ба қаламрави мо даромада, ба хизмати тақсирам монданро хоҳиш мекардааст. шикаст хӯрдааст? ҳозир дар куҷост? элчии омадагӣ ҳамин хел хабар дод. назар ба қавли вай, имрӯз пагоҳӣ дар атрофи қишлоқи Оҳучӣ дар ҷанг шикаст хӯрдааст. ҳоло бо йигитҳояш дар фаромади Ағба қарор гирифтааст. баъд аз ин саволу ҷавоб Саидаҳмад хомӯш шуда монд. вай абрувонашро чин карда, торҳои мӯйлабашро ба даҳон андохта мегазид ва ба кӯдоки ҳуҷра чашм медӯхт. оромии ӯ Ҳайдарбекро ҳам ба хаёл кардан водор намуд. ӯ ҳам бандаки чакмани босмаи худро бо ангуштонаш бозӣ дошта, ба тирезаи ҳуҷра нигарон шуда монд, ки аз он баргҳои дарахтони биҳӣ намудор буданд. ниҳоят пас аз хеле фурсат Саидаҳмад даҳонашро аз торҳои мӯйлаб холӣ карда ба гап даромад. омадани холбута бад нест, аммо магар фарду болшевикон дунболагирӣ карда ба ин ҷо ҳам намеоянд? тақсирам, аз ман 100 бор беҳтар медонанд, ки гуфт дар ҷавоб Ҳайдарбек. болшевикон бе ин ҳам ба ин ҷо албатта лашкар кашида меоянд. сабаби то ин вақт ба сари мо наомадани онҳо ин буд, ки холбута пеши роҳи онҳоро дошта меомад. акнун мо бояд вайро бо хушу хурсандӣ қабул кунем. якҷоя шуда истода нигарони омади болшевикҳо шавем ва бо тайёрии калон ба муқобилати онҳо бароем. андешаи шумо такдор аст, гуфт Саидаҳмад. худатон ба сари кор истед. барои йигитҳои вай ҷой омода кунед. ба пешвозгирӣ бароед. ба чашм. Ҳайдарбек аз ҷои худ бархоста таъзиме карда, ақибнокӣ аз ҳуҷра берун баромада рафт. баъд аз рафтани вай
Саидаҳмад ба марҳами худ фармуд: як пиёлаи дигар рехта деҳ. Ба ҷонам тақсирам, гуфт маҳрам ва пиёларо лабрез карда овард. Саидаҳмад майро то чакраи охиринаш дам нагирифта хӯрд. Баъд нафас боз карда оҳиста пурсид: аз болояш чӣ хӯрам? Маҳрамбача аз рӯи одат омада дар паҳлӯи Саидаҳмад нишаста, худро ба оғӯши ӯ партофт ва бусае дод. Ин буса барои Мир хӯриш буд. дар кӯчаҳои қишлоқ давутози аспакиҳо, ки дарбадар мегаштанд, зиёд мешуд. туруҷгарони Саидаҳмад барои ғоратгарони Холбута истиқоматгоҳ тайёр мекарданд. онҳо бечорагонро аз қулбаҳои боронгурезашон ҳам бароварда пеш мекарданд. ҳеҷ кас ба оҳу нола, зорӣ ва таваллуи бечорагони бе ин ҳам хонавайроншуда гӯш намекарданд. дар ин кулфату мусибат ҳам шарики ғаму андӯҳи ҳамдигарӣ камбағалон буданд, ки ба канорҳои дарёи Зарафшон фаромада, аз зери дарахтон, аз ҷарӣ ва камарии кӯҳҳо ба худ паноҳгоҳ ҷустуҷӯ мекарданд. қишлоқро торикӣ фаро мегирифт. бечорагони қишлоқ ҳис мекарданд, ки торикии имшаба ҳамроҳи худ тороҷгарони навро оварда истодааст. ҳайдарбек, юзбошӣ ва даҳбошиҳои Саидаҳмад Холбутаро дар баромадгоҳи дара пешвоз гирифтанд ва баъд аз маросими пешвозгирӣ ва ҳолу аҳволпурсии мухтасар ба сӯи боргоҳи Саидаҳмад равона шуданд. туда одамон кӯчабоғи тангро пур карда, кифт ба кифт ва қадам ба қадам ба саҳни ҳуҷра омада қарор гирифтанд. Саидаҳмад дар пеши ҳуҷра мӯйлабонашро тоб дода, чашмони калони худро ба одамоне дар сафи пеш будагӣ духта, як даст ба миён ва дасти дигарашро ба банди шамшери нуқраниён монда меистод. ӯ аз болои кӯлоҳи пахтадори маларанг ду-се печ сала ҳам баста буд. ӯ дар нигоҳи аввалин Холбутаро шинохт. дар назари вай Холбута хеле хароб буд. симои маъюз ва ғамгинона, аммо дар айни замон мутакаббиронае дошт. Холбута ҳам, ки Саидаҳмадро дидан ҳамонро шинохт, аз зинопояҳо чолокона қадам гузошта ба саҳн баромад ва калонгирона пой монда ба Саидаҳмад наздик шуд. Саидаҳмад ба истиқбол омада пеш рафт. ҳарду вохӯрӣ ва ҳолу аҳволпурсӣ карданд. Саидаҳмад ба ҳуҷра даромада истода гуфт: марҳамат фармоед, ҷаноби юрбошӣ. ба ҳуҷра Холбута, Ҳайдарбек, қозии Мастчоҳ Саидшариф, 6 нафар юзбошии ҳарду тараф, аз ҳама ақиб имоми қишлоқ, одаме ки ба маймун ниҳоят монандӣ дошт ва гардани борикаш салаи калонашро гӯё ки ба зур бардошта меистод, дохил шуданд. дар ҳуҷраи майда аз боло то ба поён ҳама ба ҳамдигар ҷафз шуда меистоданд. Саидаҳмад Холбутаро ба паҳлӯи худ ба кат шинонид. имом ба фотиҳахонӣ даромада дуои дуру дарозе хонд. дастони ба дуо бардошташудаи ҳозирин монда шуда, оҳиста паст фаромадан гирифтанд. ниҳоят имом дуои худро ба анҷом расонида даст ба рӯй кашид. баъд аз омин дар ҳуҷра фурсати оромӣ ҳукм ронд. хир нафасгирии имом шунида мешуду бас. хабари омадани шумо моро чӣ қадар хурсанд карда бошад, гуфт Саидаҳмад. хабари шикасти ногаҳонии ба шумо расонидашудагӣ моро ҳамон қадар маълул кард. аммо ба фикри ман ин боқӣ надорад. худо ёри мост. имшаб хобе дидам. дар хоб падари бузургворам дар либоси барфбарин сафед намудор шуданд. он кас дар тахти дарахти хурмое нишаста, ки шоху танаи азиме дошт. вақте ки ман рафта зиёрат кардам, пойҳояшонро буса намудам, даст ба пешонаам гузоштанд ва
бархез писарам, пагоҳ лашкаркаше бо лашкарҳояш омада бо ту ҳамроҳ ва ӯ барои мусулмонобод кардани Туркистон ёри ту мешавад, гуфтанд онҳо. имом худро дошта натавониста гириста фиристод ва ба нӯки остини дарози худ бинияшро афшонда ба гап даромад. азизон, баъд аз маргашон ҳам дар ҳаққи зиндаҳо, дар ҳаққи ҳомиёни дини Муҳаммад ғамхорӣ мекунанд. бинед ки башорати пирам то чӣ андоза рост омадааст. Саидаҳмад аз он хурсанд буд ки ин хоби сохта ва бар дурӯғаш қариб ба ҳамаи ҳозирон таъсир кард. вай сухани худро давом дод. бедор шудам ки саҳарӣ аз ҷойгаҳ бархостам ва ба ҷойнамоз нишаста ба ибодат машғул шудам. маҳрамбача ки дар поён дузону зада нишаста буд, нохост оҳе кашид. шояд ба ёд оварда бошад ки Саидаҳмад имшаб то саҳар май нӯшида дар ҳаққи ӯ пастӣ ва разилиҳое карда буд ки танҳо шуниданаш шарми одамиро меовард. баъд аз намози чошт ва ҷойнамоз бархостам ва хобро ба Саиднабӣ нақл гуфтам. гуфт Саидаҳмад маҳрамбачаашро бо ишора нишон дод. гуфтам худо ба мо ҳамин рӯзҳо қувваи наве ҳамроҳ мекунад. инак хоб рост баромад. хоби пирон ва пирзодагон ҳамеша рост меояд, гуфт имом. алалхусус хоби тақсирам бар ин покзодагон. моро шикастхӯрӣ ба ин ҷо наовард, гуфт Холбута. мо барои он омадем ки бо иттифоқ якҷоя шуда якбора ба шаҳрҳои калон ҳуҷум кунем. мо имрӯз саркардаи калони болшевикон Пулодро дастгир кардем. Пулодро? ҳа, Пулодро. Саидаҳмад аз ҷои худ бархост. Холбутаро ба оғӯш гирифта буса кард ва аз камоли шодӣ аз чашмонаш об баромад. ӯро зинда гирифтед? боз пурсид Саидаҳмад. вай ҳозир дар куҷост? ҳазратам, ман бо супориши бек ӯро рост ба зиндон фиристодам, гуфт Ҳайдарбек дар ҷавоб. вай дар зиндони мо аст. офарин, ҷигари болшевиконро канда омадаед бек. мо ба воситаи вай аз онҳо яроқ ва тирҳо мегирем, баъд ӯро нест мекунем. Пулод ин балои ҷони мусулмонон буд ки худованди карим охир дастгири лашкари ислом кардааст. вай бояд акнун ба ивази ҳамаи бадиҳое ки дар ҳаққи мо кардааст ҷазояшро бинад. дастурхони зиёфат дар миёнҷои ҳуҷра кушода шуду, аммо хӯрокхӯриро фаромӯш карда буданд. тамоми гуфтугузорҳо дар бораи Пулод, диловарии онҳое ки Пулодро зинда дастгир карданд, мерафт. ҳама пеш аз ҳама Саидаҳмад муштоқи дидани яке аз душманҳои ашадии худ буд ки дерҳо боз дар орзуи кушта шудани ӯ буд. дар охир тоқати ҳозирин тоқ шуд. Саидаҳмад фармуд ки Пулодро оваранд. Ҳайдарбек аз ҷояш бархост. Холбута аз ӯ хоҳиш кард. агар малол наояд, худашон рафта меоварданд. албатта худам меравам, гуфт Ҳайдарбек. шоҳзанд будани Қутасӣ дастгиршударо медонам. ҳама қоҳқоҳ зада хандиданд. аз шохаш баста биёред бачем, гуфт имом табассум карда. бодом доштед ё бо тохту тоз, ҷаноби бек? ҳам дом монда будему, ҳам миёнагир карда будем, домулло, гуфт Холбута. кани ба ҷаркӯв нигоҳ кунедон, гуфт Саидаҳмад. кани ҷаноби бек марҳамат фармоед. хуб шудааст, кани худашон ҳам илтифот кунанд. ҳама ба хӯрокхӯрӣ шурӯъ карданд. Холбута табақи худро дар як дам холӣ кард. домуллои аз иштиҳои вай дар ҳайрат монда табақи худро оҳиста ба пеши Холбута ронда, кани ҷаноби бек табақи моро ҳам табаррукӣ кунед. Холбута хаёл накарда даст ба табақи домулло зада
як илики калони говро аз он бардошт ва ба устухонхоӣ даромад. садои поймонӣ ба гӯш расида, аз тиреза Пӯлод, Ҳайдарбек ва боз ду каси дигар, ки тапончаҳоро луч карда аз дунболи Пӯлод меомаданд, намудор гаштанд. ба ҳуҷра пешопеш Ҳайдарбек ва аз дунболи он Пӯлод даромад. холбута устухони аз гӯшт ниҳоят тоза кардаашро ба рӯи дастурхон монда, даст ва даҳонашро пок кард. Саидаҳмад боз даст ба миёну дастаи шамшер бурда, ба тахти худ баромада нишаст. ҳама чашм ба Пӯлод духта буданд. гӯё ҷустуҷӯ мекарданд, ки дар ин душмани ашадии босмачиён чӣ чизи берун аз намуди одамӣ оддӣ ҳаст. Пӯлод ҳозиронро аз як сар дида баромад. дар симои вай заррае бошад ҳам аломати ташвиш ва тарс набуд. ба дасти вай занҷир зада буданд, ки қулфи калоне дошт. «Шин», фармон дод Саидаҳмад. Пӯлод ба зери пояш нигоҳ карда ҷойи нишаст меҷуст. «Дар ҳамин ҷо шиштан гиред, комиссар», гуфт холбута бо масхара. «Мебахшед, дар ин ҷо устали мулоими штаби болшевикҳо нест, ки ба вай шумо шинед ва папирос кашида кайф кунед». «Хайр, ҳеҷ гап нест», гуфт Пӯлод табассум карда. «Рӯи гилем ҳам он қадар сахт набудагист. Об набошад, таяммум ҳам ҷоиз мегӯянд». «Падарнаълати ҳаромзод», гуфт имом, «дар ҳамин ҷо ҳам мусалмононро масхара мекунад». «Одам чӣ хел метавонад, ки шуморо масхара накунад?» «Хомӯш, кофир», бонг зад Саидаҳмадхоҷа. «Дар куҷо истодаӣ? Бо киҳо гап зада истодаӣ?» «Дар воқеъ авф мефармоед, ҷанобон», писханд зада ба девор такя кард Пӯлод. «Ман дар қасри бузурги мири мусалмонон, дар назди аҳли дарбори вай истода, гумон кардам, ки дар байни ландавурҳои худоёрхон мебошам, ки хони аҳмақ ба онҳо ҳар рӯз 7 бор таомҳои гуногун мехӯронад, то он ки ҷунбиши даст ва даҳони онҳоро тамошо кунад». холбута аз ғазаб ба ларза омад. Ҳайдарбек беқарор шуда даст ба шамшер бурд. мири мусалмонон аз ҷой бархоста ба Пӯлод наздик шуд. вай меларзид, чашмонаш калонтар кушода шуда буданд. «Ту хуни чанд мусалмонро рехтӣ, дастпарвари кофирон», гуфт ӯ. «Гап зан». «Албатта ба ҳисоб нагирифтаам», гуфт Пӯлод. «Парвое ҳам накарда, кам не. Аммо ба рехта шудани хуни онҳо ки мо куштаем, боз ҳам худи шумо ҷавобгаред, чунки шумо онҳоро гумроҳ кардаед». Саидаҳмад ҳамчун девона ба ғашён омад. вай аз дасти Ҳайдарбек тозиёнаро гирифта, ба сару рӯи Пӯлод пай дар пай задан гирифт. «Занед, ҳазрат, занед», мегуфт имом. «Занед, тақсир», мегуфтанд ҳама. Пӯлод ду-се бор дастони бо занҷир бастаи худро баланд карда ба сари Саидаҳмад заданӣ шуд, аммо Ҳайдарбек онҳоро маҳкам медошт. як тозиёна ба рӯи Пӯлод фаромад ва зарбаи он дар рӯяш асари сурхе гузошт. Пӯлод худдорӣ мекард. ӯ кӯшиш менамуд, ки андаке бошад ҳам тарсу тавалло аз ӯ намудор нагардад ва ӯ ниҳоят гуфт: «Ташвиши барзиёдӣ. Баред ба зиндон занед, обу нон надиҳед», фармон дод Саидаҳмад. Ҳайдарбек Пӯлодро тела дода аз дари ҳуҷра берун баровард. ҳама ба ҷойҳои худашон нишастанд. имом, ки то ин вақт 10 бор аз боло то пойгаҳ мурғи посухтаварин давида мегашт, уф гӯён омаду дузону нишаст. «Падарлаънати ҳаромзода парво намекунад, а?» «Ҳоло парво намекунад», гуфт холбута. «Аммо 3 рӯз хӯрок надиҳед, муддаои таб занед, он вақт маймуни бозингаҳ бар ин гапдаро шуда мемонад». боби 34. шодӣ ва қатъият.
бегоҳи рӯзӣ ҳангоме ки пирамардони маҳаллаи сари баланд барои адои намози шом ба сӯи масҷид меомаданд, саворае дар пеши дари пӯлод аспи дар зери обу арақ ғарқшудаи худро аз роҳ рафтан боздошта аз он баромад. пеш аз он ки ҳалқа ба дар занад, ӯ оҳиста ва эҳтиёткорона дарро нимроҳ карда ба дарун сар дароварда гӯш андохт. аз даруни ҳавлӣ овози хафа-хафаи гирьяи зан ба гӯш мерасид. савора сар аз дар берун оварда оҳи пурдарде кашид. дар рӯи вай ғаму ғусса намаён буд. аспи мондашуда ба замин пой мекуфт. ёл ва дум афшонда пашаҳоро аз худ дур мекард. нӯли худро ба даст ва кифти соҳибаш расонида бо ин ҳаракати худ мехост ӯро ба ҳавлӣ дароваронад. савора пас аз фурсате худро аз оғӯши хаёлот раҳо карда, ғаму андӯҳи худро бо табассуми сохта ва худводоркунӣ иваз намуда, ҳалқаи дарро зад ва бори дигар гӯш андохт. садои тақтақи дар овози гирьяро хомӯш кард. фурсате нагузашта шарфаи қадамгузории касе ки пойлӯч буданаш маълум буд ба ғуломгардиш наздик шуд. вай чанд қадаме гузошта аз дар даромад ва дар рӯ ба рӯяш духтари соҳибҷамолеро дид. дар чашм ва рухсори савора андӯҳ бо шодмонии сохта мубориза мебурд. салом алайкум Гулруҷон, гуфт вай. амакҷон, Салимбой амакҷон. Гулрӯ бе он ки ҷавоби саломро диҳад фарёд зада гирист. қатраҳои оби дидаи шабнаммонандашро ба рухсораи ҳамчун гули садбаргаш мерезонд. амакҷони азиз, ӯро ба куҷо монда омадед? Салимбой чӣ кор кардан ва чӣ гуна ҷавоб гардоданро намедонист. дилшикаста ва лол шуда монда буд. пас аз як дам Саудатбибӣ ва модари Пӯлод ба ғуломгардиш омаданд. акнун онҳо секаса шуда мегиристанд. нолаву фарёд мекарданд. модарон мӯйҳои худро парешон намуда қабза қабза меканданд. ашки чашмони худро ба рухсораҳои сероҷингашон равона мекарданд. Салимбой ҳам мехост дар гирья ҳамовози онон шавад. мехост фарёд зада ғаму ғуссаҳои дар мағзи дилаш ҷой гирифтаро берун оварда партояд. қарордоди худро ба ёд оварда бар хилофи раҳмдилӣ худдорӣ намуд, гӯё ки боиси оҳу фиғони онҳоро нафаҳмида дар ҳайрат монда бошад. ба пурсуҷӯ даромад. ҳой, чаро гирья мекунедтон? Чӣ ҳодиса шуд? Гулрӯ, охир чаро гирья мекунӣ? Гап занед. худаш чӣ гап? шумо гап занед. сиёҳию сафедии чашми ман чӣ тавр шуда ба дасти босмачиҳо фаромад? ман аз ин гапҳо, аз ин доду бедодҳо ҳеҷ чиз нафаҳмида истодаам. кӣ ба дасти босмачиҳо афтидааст? шумо руст карда наметавонед, амакҷон, гуфт Гулрӯ. ягон хабари зиндаю саломат буданашон ҳаст ё не? модарҷонҳо, Гулрӯҷони азиз, як дам нагириста дуруст гап занед. ман ҳанӯз ҳам мазмуни гапҳои шуморо нафаҳмидаам. охир маро гаранг карда мондедон хуб. суханҳои гилаомези Салимбой ҳар серо паси ҳамдигар аз нолаву фарёд боздошт. ҳар се чашмони ашколуд пур аз умеди худро ба Салимбой дӯхтанд. шумо сабаби гирьяи моро нафаҳмидаед? пурсид Гулрӯ. ба писаракам, Пӯлодакам ҳеҷ чиз нашудааст? Дина Пӯлод ба дасти босмачиҳо афтидааст гуфта хабар овардан ку? ана гапу мана гап, гуфт Салимбой қоҳ-қоҳ зада хандида. Пӯлод ба дасти босмачиҳо асир афтодааст? ҳа-ҳа гӯён Салимбой боз хандид. Пӯлод сиҳат ва саломат дар уротиба тоқиро нимта карда гаштааст. ана ин дуои саломи он кас.
ки ҳамин рӯз, яъне пагоҳии якшанбе, бо дасти худ ба шумо навиштаам. ана дар хуруҷин 3 адад мурғи даштӣ ва 2 адад урдаки бурдоқӣ аст, ки саҳарии ҳамин рӯз Пулод онҳоро шикор карда омада ба шумо дода фиристод. дар рӯи Гулрӯ, Саодатбибӣ ва модари Пулод, ки аз қосиди писараш пӯшидани рӯи худро фаромӯш карда буд, шодмоние, ки аксар дар ҳамин гуна мавридҳо бо эътимоди шубҳанок, бо дудилагӣ, аммо нарм ва форам падид меояд, пайдо шуд. Гулрӯ бо чашмони ашколуд ба мактуб нигоҳ карда фарёд зад: ин хати Пулод аком, ин хати худашон. духтарҷон, тезтар хонед, зудтар хон, Гулрӯ. шодмонии модарон дар якдам ба авҷ расид. ҷойи ғаму андӯҳ, кулфату мусибатро хурсандии ногаҳонӣ гирифт. Гулрӯ ба хондани хат шурӯъ намуд. модарҷони меҳрубон, Гулрӯ ва холаҷон, салом. ман дар Урутепа сиҳат ва саломат ҳастам. худоро шукр, худаш дар паноҳаш нигоҳ дорад, гуфт модари Пулод. илоҳӣ, гуфт Саодатбибӣ. орзу дорам, ки шумоён ҳам саломат ва тандуруст бошедон. ниҳоят ҷанг ҳам ба охир расид. осмачиёни боқимонда таслим шуданд. ба шодионаи тамом шудани ҷанг рӯзи сешанбе дар Урутепа бузкашӣ мешавад. корҳоро саранҷом карда, то рӯзи ҷумъа ба шаҳр расида меравем. худоро шукр, бачаякам сиҳат ва саломат будааст. парвардигоро ба шумхабарҳо худат ҷазо деҳ, гуфт модарон. ба хешу таборҳо, дуру наздикон салом расонед. бо эҳтиром, Пулод. модарҷон, ба Урутепа меравам. кӯбкориро тамошо карда ҳамроҳашон меоям. майлаш, иҷозат медиҳӣ? ҳа, гӯ модарҷон. Гулрӯ мактубро ба сари синааш пахш намуда буд. ӯ фаромӯш карда буд, ки мактуби ҷавонеро ба сари синааш пахш карда истодааст, ки ҳоли ҳозир вай фақат номзади ӯ мебошад. модарон мегиристанд. ашки онҳо боз аз нав мерехт. аммо ин гирьяи шодмонӣ буд. корвоне, ки анҷомҳои ҳарбӣ, озуқаворӣ, ему хошоки аспҳоро бор карда, дирӯз субҳидам аз Хуҷанд баромада буд, гашти пешин дохили Урутепа шуд. ҳавои гарми тобистон, борҳои вазнин, роҳи бад аспҳои аробаҳои чорчархаро хеле монда карда буд. аскарони сурх савора ҳам, ки аз пасу пеши корвон посбонӣ карда меомаданд, хело монда шуда буданд. аспҳоро дам додан ва хӯроки нисфирӯзӣ тановул карданро лозим дониста, аҳли корвон дохили бозор нашуда, дар даромадгоҳи шаҳр дар зери сояи сиёҳбедҳои канори сои Урутепа қарор гирифтанд. аз як аробае, ки ба он сабзавот бор карда буданд, зани фаранҷидоре фаромад ва аз корвон андаке дуртар рафта, дар лаби ҷӯе, ки оби дамаш шишаварин соф буд, нишаст. зан чашмбандашро бардошта ба об нигоҳ кард, акси худро дар он дид. дар таҳти ин фаранҷӣ Гулрӯ буд, ки ғарқу обу арақ шуда, ӯ мехост даст ба об андохта рӯи худро шӯяд. аспро ба дарахте баста, Салимбой ба сари вай омад. як хӯрок карда намегирем, гуфт ӯ ба Гулрӯ. хӯрок мехӯрем? Не, акнун якбора бо Пулодаком ҳамроҳ овқот мекунем. бе ин ҳам дилам ҳеҷ чиз намебардорад. ҳавои гарм, бори гарони ин фаранҷии зормонда тамоми аъзои баданамро ғарқи об кард. акнун фаранҷиро кулула карда бухча кунам ҳам мешудагист. чаро ман ба гапи модарам даромада то ин ҷо фаранҷӣ гирифтам, а? истед, ки чаро ба шаҳр надароманда дар ин ҷо қарор гирифтем. сафар ба охир нарасидааст, гуфт Салимбой. бузкаширо дар ин ҷо не, дар Оҳучӣ гузаронида шудаанд. ин пагоҳӣ ҳама аз ин ҷо баромада рафтанд. корвони мо ҳам ба он ҷо бояд равад.
чаро дар ин ҷо намегузаронанд? Пурсид Гулрӯ. Чаро? Салимбой хаёл карда монда ва ниҳоят ҷавоб дод. Чунки ҷанги охирин дар қишлоқи Оҳучӣ шуда буд. Бинобар он идро дар ҳамон ҷо гузарониданӣ шуданд. Шумо як дамакак дар ҳамин ҷо дам гирифта шинед, ман давида рафта аз ошхона самбусаи танӯрӣ харида меоям. Шумо онро нағз медидед, а? Аммо ҳозир дилам намебардорад, гуфт Гулрӯ. Иштиҳо дар вақти хӯрдан пайдо мешавад. Гӯён Салимбой самбусаи гармро ба оби хунук тар карда хӯред, бомаза мешавад. Ман ҳозир мебиёям. Салимбой қад-қади сой ба сӯи бозор роҳ андохт. ӯ гӯё ки зери пояшро надида қадам мегузошт. ба пастӣ ва баландиҳои лаби сой пешпо хӯрда мерафт. Вай дар пушаймоние буд, ки ҳоло суде надошт. Гулрӯ ба вай боварии калоне дошт, ки ҳеҷ гоҳ дурӯғ намегӯяд. Аммо вай дурӯғ гуфт, фиреб дод. Вай мактубро барои он монанди хади Пулот карда нависонда бурда буд, ки хотири ноосудаи онҳоро ҷамъ кунад. Вай надониста буд, ки Гулрӯ тамоми хоҳишро рад карда ҳамроҳи ӯ ба ин ҷо меояд. ӯ бисёр кӯшиш кард, ки вай наояд, аммо чизе ҳосил нашуд. Гулрӯи якрав боз ҳам якравӣ карда гапи худро гузаронид. Ошкоро гуфт, ки агар ӯро намонанд, ки ҳамроҳи Салимбой ба урутепар равад, он гоҳ худаш танҳо ба роҳ медарояд. Салимбой натавонист эътироф кунад, ки Пулот ростӣ ҳам асири босмачиён шудааст. Аммо акнун хоҳ нохоҳ ӯ маҷбур мешавад, ки ҳақиқати ҳолро баён кунад. Ҳамаи инҳо Салимбойро рӯҳан азоб медоданд. Фикр мекард, ки Гулрӯро бо чӣ гуна суханҳо аз ҳодисаи бадбахтона огоҳ намояд. Барои ин дурӯғгӯӣ, ки бар хилофи иродааш кардааст, чӣ гуна узрхоҳӣ намояд. Вақте ки Гулрӯ доду фарёд мекунад, бо кадом забон ба вай таскину тасаллӣ диҳад. Салимбой бо ҳамин хаёлот рафта самбуса харид. Аммо роҳи дар 10-12 дақиқа тай карда омадааш дар бозгашт ба назараш роҳи наздиктарин намуд. Оре, вазъияти Салимбой вазнин буд. Он чӣ ки вай мехост нашуд. Охир вай хоста буд хонаводаи Пулотро хотирҷамъ карда ояд. Барои ин шуда вай дурӯғ ҳам гуфт ва фиребгарӣ ҳам кард. ин қадар ҳаял кардед, ошхона ку дур нест, гуфтани Гулрӯ сари хами Салимбойро боло кард. Гулрӯ ба рӯи вай нигоҳ карда қариб буд, ки мадҳуш шавад. дар рӯи Салимбой осори хун набуд. аз чашмони вай оби дида шилдир равон мешуд. ман дар пеши ту шарманда ҳастам, Гулрӯи азизам, гуфт Салимбой пичироз зада. хабаре ки шумхабарон ба шумо расонида буданд рост аст. ман барои ором кардани модари Пулот ва шумоён то ин дараҷа дурӯғгӯӣ карда, акнун маҷбурам, ки барои ин аз ту узр хоҳам. ҳар чӣ гӯӣ ман сазовор. Салимбой гумон карда буд, ки Гулрӯ ҳозир фарёд мезанад, нолаву фиғон мебардорад. аммо андешаи ӯ рост наомад. дар чашмони Гулрӯ ба ҷои қатраҳои ашк оташи интиқомгирӣ ва наҷотдиҳӣ шӯлавар шуд. аз ман ҳеҷ узрхоҳӣ накунед, амакҷон. ман аз шумо миннатдор ҳастам. гуфтани Гулрӯ Салимбойро тамоман дар ҳайрат овард. аз ин мебарояд, ки хабар рост. Пулот ба дасти босмачиҳо афтидааст. Салимбой тавонист фақат бо сарҷунбонӣ ишораи тасдиқ кунад. вай дар куҷо? аз хусуси зиндаву саломат будани вай ягон хабар ҳаст? вай дар зиндони мири Масчоҳ аст. холбута одам фиристода аз мо талоб кардааст, ки 1000 дона тир ва 100 адад милтиқ фиристонем. Пулотро озод карда мефиристад. шумо бовар мекунед, ки вай зинда аст?
шариф муҳаммад ном ошнои ман аз қишлоқи пастиғави мастчоҳ парирӯз омада буд. хабар дод ки Пулод зинда аст. вай дар зиндони мир аст. ин ошнои шумо чӣ хел одам? ҳозир дар куҷо? вай аслан одами худи мо. дар заводи пахтаи хуҷанд борбардор шуда кор мекунад. Пулодро мешиносад. зуд бошед, ба пеши шариф муҳаммад меравем. барои халос кардани Пулод ҳамроҳи вай маслиҳат мекунем. Салимбой, ки мафтуни мардонагӣ, ҷасурӣ ва қатъиятии ин духтари далер шуда буд, хуб шудааст гуфта аз ҷояш бархост.